сабзӣ, картошка, равған, тухм, шакар. 5 маҳсулоти ниёзи аввалия, ки сабқати болоравии қиматҳояшон дар бозорҳои Тоҷикистон то ҳоло ҳатто мавсими ҳосилғундорӣ идома дорад. ҳоло ба истиҳло дар ин сабқа дар бозорҳо нархи сабзӣ ба таври бесобиқа ба мақоми аввал расидааст. нархи сабзӣ як моҳи пеш вориди сабқати болоравӣ бо дигар маҳсулоти ниёзи аввалия шуд. то он замон ҳанӯз ҷамъоварии ҳосили нав шурӯъ нашуда буд. 1 кило сабзӣ то 3 сомонӣ қимат дошт. خورینه سبزی هم خلق خلادین از اون جمله ما خلادین جمع‌آوری کردیم 70-100,000 سوم سوختیم. امسال نزدیم هیچ کار ذخیره نکرد. برای هم که سبزی خودش بالا رفت. ҷамъоварии ҳосили нав қимати картошкаро аз 5 то 3.5 сомонӣ поин овард, аммо ба нархҳои қаблӣ барнагардонд. ба ин монанд қимати 1 кило шакар, ки низ 10 сомонӣ боло рафт, ҳамон гуна боқӣ мондааст. равғани растанӣ ҳамакнун барои ҳама қишрҳои ҷомеа қобили дастрасӣ нест. Масло давно уже подорожало. равған хеле вақт шуд ки гарон шудааст. зарфи 1 литра пештар 13-14 сомонӣ буд, баъдам ба 18-20 сомонӣ боло рафт. ҳоло бошад марзи 20 сомониро ҳам убур кардааст. нафақаи ман 330 сомонӣ аст. акнун тасаввур кунед ки бо ин нафақа ва бо ин нархҳо чӣ гуна бояд як моҳ зиндагӣ кунам. Как можно прожить месяц, вот, исходя из этих цен? соли гузаштаи 2020 рӯзҳои тааллука аз ҳамагири коронавирус қимати орд аз 160 сомонӣ то 250-300 сомонӣ боло рафт. рӯзҳои тааллука гузашт, аммо нархи як халта орди 50 килогӣ дигар аз марзи 200 сомонӣ поин нашуд, ҳарчанд ду мавсими ҷамъоварии ғалла низ пушти сар мешавад. мо як вабои аср бениҳоят коронавирус мегӯянд гузарондем. аз ҳамин сабаб мардум бисёраш ба кишт набаромаданд. баландшавии нарху наво ман фикр мекунам ки ҳамин аст. тухм аз маҳсулоти аслии таҳияи ғизои наҳорӣ ва пухтупаз дар хонаводаҳои Тоҷикистон аст. интиҳои соли 2020 қимати як дона тухм аз 70-80 дирам то ба 1 сомониву 30 дирам боло рафт. ҳоло дар бозорҳои Тоҷикистон як дона тухми мурғро аз 1 сомонӣ камтар пайдо карда намешавад. сабаби баландшавии маҳсулҳо ки ино як манбаи глобализатсияи ҷаҳонӣ доранд. як ҷумҳурии Тоҷикистон, як минтақа, як намуди нарха вобаста. моам аз ҳамсояҳо вобастаем. тибқи омори расмӣ қимати маҳсулоти ниёзи аввалия дар Тоҷикистон дар соли 2020 то 42% боло рафта буд. мақомот ин равандро ба ҳамагири коронавирус раб медиҳанд, аммо таҳлилгарон болоравии қиматҳо дар бозорро ба коҳиши тавлидот ва адами рақобати солим марбут медонанд.